Хуб, салом алейкум, подписчикои канали Мошинбозор. Мана ба номи Қурбонов. Дӯстони азиз, ширкати мусофиркашонии Транс хизматрасониро барои гузаштан аз сарҳад пешниҳод менамояд. Хизматрасонӣ аз шаҳрҳои Москва ва Санкт Петербург пешниҳод карда мешавад. Агар хоҳед, ки корҳои мигратсионии худро аз нав барқарорсозӣ кунед, метавонед ба ширкати Мусофир Транс занг занед ва мо дархостҳои шуморо иҷро мекунем. Барои мусофирон тахфифҳо пешниҳод менамоем. Хуб, мана ба бозори деҳаи Қурбоншаҳид и бародар мана мотороллер бачаҳо бисёр хоҳиш карданд. Мана бо хоҳиши ҳами подписчикои канал. Хуб, мана ман ҳозир оле оле меем, баъд мепурсам. Хуб, мана шумо тарафҳои мотороллер-ка аҳамият бидиҳед. Хуб, ҳозир ин мошино дар Тоҷикистони мо мотороллер ҳозир хушрӯ кор кесанд ку. Додарҷон, ком выпуска-и мотороллер? 2013, не? И Китаяй, маден ҷо боша? Хитоя, не? Моторошон чандани ора? Газ қати бензин? Бензини тоза. Хуб, чанд сум? 13 таш мегирем. Агар қизи харидорӣ кунам, боз муомила мешавад? О, муомила мешавад. Номери телефон? 918. 918. 50 60 57. Раҳмат, саломат бош. Занг мезананд, муомила кунен. Хуб, ина барои ҳами таърихи ҳами мотороллер ягон чӣ гуфтанӣ бошӣ, марҳамат. Чӣ дора, мумкин ягон переделка ка боши, ягон? Шич заводской-ш ҳаста. Ҳаста, я шича? Бортҳои барои кору бор, каҳпаш, бортҳои тахтагӣ ҳам ҳаст. Саломат бош. Занг мезананд, муомила кунед. Беҳтарин мотороллер. Иншолло. Мана ин бародар Опел седан мана барои савдо бозори деҳаи Қурбоншаҳид овардааст. Мана рафошамая ҳамаша мегирем. Мана тарафи чап мошин аз ақиб. Мана тарафи рости мошин, тарафи рости мошин. Хоб, мана дискҳо. Чор балон нав, ҳуҷҷатон нав ҳама. Ҳозир, ҳозир мая ба навор бигирам, ба чахчах. Хоб, мана салони мошин. Хоб, мана салони мошин. Хоб, мана рулевой система, торпеда. Хоб, мана скамейка-ҳои пеш. Сиди салон, ака Қурбон. Сиди салон. Сиди салон 97 сол. Ҳозир мана потолок-и салон. Хоб, ку додар, ком выпуска-й? Чахчах кунем, ака. 96, ака. Хуб, выпуск-и 96. Ҳуҷҷатош, ҳуҷҷатош? Ҳуҷҷат дора, 11 ҳуҷҷат дора. 11 моҳ ҳуҷҷат дора. Хуб, объём-и мотораш? 1,6. 1,6, ане як моторша ба навор бигирам. Хуб, манам мотори ана седан. Газ, бензин. Гази, бензин, ане. Хуб, чанд сум? 28 ҳазор. Агар қизи харидорӣ кунанд, муомила боз муомила мешавад, не? Раҳмат, саломат бош. Номери телефон? 903. 903. 01 01 56. 01 01 56. Ҷоник ном дорад соҳибаш. Соҳиби Ҷоник ном дорад. Хуб, ина барои бачаҳои ғариб ягон чӣ гуфтанӣ бошед? Худо нигоҳшон дора, бо соқ саломат бигардан биям. Раҳмат, саломат. 28 ҳазор. Хуб, номери телефон та гуфтӣ, яъне? 903 01 01 56. Раҳмат, саломат. Занг мезананд, муомила. Хуб, мана Опел Астра Ж. Опел Астра Ҷи Караван. Хоб, мана и бародар барои савдо ба бозори деҳаи Қурбоншаҳид овардан. Мошин каме гардолуд шидагия, ай хок. Кӯшиш кардан, ки ба навор бигирем. Хоб, мана ма тарафҳои мошина ба навор гирифта истодам. Хоб, мана тарафи чапеш. Хоб, о, бо ҳама гарда чангаш состояние мошин ана чунон ки дидесем, бо дар наздикии мошин мана шашлик, шашлик идома дорад. Мошин дар дуд гирифтагия. Хоб, мана салони мошин. Хоб, салони мошин. Хоб, мана состояние салона шумо тамошо кунед. Хоб, мана скамейкаҳои пеш, скамейкаҳои пеш, скамейкаҳои мана ақиб. Ҳозир, ҳозир, ҳозир. Мана потолоки салон. Хоб, ӯ ком выпускай додад? 98. Выпуски 98. Ҳуҷҷатош? Ҳуҷҷатош як 6-7 моҳи дига дорад. 6-7 моҳи дига ҳуҷҷат дорад. Бензин? Бензин, газ ҳардуш. Ҳам газ. Мотор паторш расход надорад. Надорад. Объёми моторш чанд? 1,6 простой. 1,6 простой. Чанд сум? 27 000. Агар қизи харидорӣ кунанд, боз муомила мешавад? Номери телефон? 918. 118. 65. 65. 90 98. 90 98. Занг мезананд, муомила кунед, иншоллоҳ харидорӣ мекунанд. Ман ай додарам барои савдо ба бозорҳои деҳаи Опел Караван. Мана Опел Караван барои савдо мана ба бозори деҳаи Қурбоншаҳид овардааст. Мана заодно моторша мегирам, мотори мошин, тарафи рости мошини. Занг мезанам, синаи мара кам кам занг мезанам. Санади спорт. Бигӯ 537 на машина. Мана тарафи рости мошин, багажи ақиб. Мана тарафи чапи мошин, тарафи чапи мошин. Хоб, салони мошинро ҳозир ба навор мегирам. Хоб, мана салони мошин. Хоб, мана рулевой система. Хоб, мана торпеда. Мана скамейкаҳои пеш, мана скамейкаҳои ақиб. Хоб, мана потолоки мошин. Хоб, ҳозир ку ком выпускай дода? Ин 97. Ҳуҷҷатош? 4 моҳига. Объёми моторш? 1,6 простой. Газ, бензин? Газ, бензин. Чанд сум? 25 000. Агар қизи харидорӣ кунанд? Бу ягон сумша мегзарем. Номери телефон? 985. 185. 56. 56. 96 99. 96 99. Саломат бош, занг мезанам. Бисёри подписчикҳои канал хоҳиш карданд, ки Нексиёи нағз нағз бо нархи арзонтар ба мо ба навор бигӣ. Ман ай додарам, мана автомашинаи Некси барои савдо ба бозори деҳаи Қурбоншаҳид овардааст. Хоб, ман ина ба навор мегирам, шумо аҳамият диҳед. Хоб, мана тарафи чапи Некси. Хоб. Aziz. Ayşe çıkmış ama bacana. Мана тарафи чап. Тарафи чапи мошина аз ақиб каме шакидагия, аҳамият битем. Хоб, дар элай салон шав. Хоб, ман ҳозир ман салони Нексира ба навор мегирам. Хоб, состояние салон, марҳамат. Хоб, ман аз каменкои ҳақибам бисёр оборудование дорам, баъд не, хушрӯ, тоза, чхолакҳои хушрӯ. Ком выпускай, додарҷон? Выпуски 96. Выпуски 96. Ҳуҷҷатош? Ҳуҷҷатош налог дора ака, бо суғурта дора 5 моҳа, дигарош нестанд. Налог дора, 5 моҳи дигара ҳаст. О, 5 моҳа. Газ, бензин? Газ, бензин, газш нав загия, мотор созар аз худ надора, аккумуляторш нав, ай 3 мошин. 3 мошин. Чанд сум? 8000 ака гуфтем, бо газ мезанем. 8000 боз муомила мешавад. Муомила мешавад. Номери телефон? 900 900 44 44 83 83 22 22. Раҳмат, саломат бош. Занг мезананд, муомила кунед, иншоаллоҳ харидорӣ мешавад. Бо хоҳиши подписчикои канал, чуноне ки маърифӣ кардем, хоҳиш карданд, ки Нексиҳои арзон, фасон фасон. Мана, аҳамият бидем, Некси 4 баллон нав, мебахшем, 2 баллони пеш нав, баллонои ақиб миёна. Хоб, мана цвети металлик. Мана Некси додарам ба бозори деҳаи Қирмоншаҳид мана барои фурӯшӣ овардааст. Мана тарафҳои мошинама нағз ба навор мегирам. Бале, хоб, мана салони мошинамо ҳозир ба навор мегирем. Хоб, мана рулавой система, спидометр. Хоб, мана торпеда, торпеда. Хоб, мана скамейкои пеш, скамейкои пеш, мана скамейкои ақиб. Потолок. Амира капоча намевардори, як моторша бигирам, моторша биё, як мехайму кифоя қабул. Хоб, ком выпускай, додарҷон? Хоб, выпуски 95. Ҳуҷҷатош? Ясола ҳуҷҷат ҳаст. Газ, бензин ҳардуш? Ҳардуш кор мекунад. Хоб, ҳардуш кор. Объёми моторш? 1.6, намедонам, 1.5. Чанд сум? Ҷои асосӣ? Ҷои асосӣ 14 000. Километра як мона шида кардан. Аккумулятораш нав. Сигнализатсия, ҳама чиза дорад. Ягон ҷои хеле пусидагӣ? Не, не, ягон ҷо любой ҷо бира. 100%, не? Хуб, номери телефон? 985 985 00 00 0767. 0767. Раҳмат, саломат бош. Зангат мезанам, муомила кунем, иншоаллоҳ. Гап нест. На, барои бачаҳои ғариб ягон чи гуфтанӣ бошӣ? Чӣ мегӯям, обод бошанд дига. Сари баланд. Саломат биям. Соқ саломат, бо ватаншона бигардан, сари баланд биям. Бошем. Саломат бошед, саломат бошед.